Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти тоҷик Бахтиёр Юнусов гуфт ки ба ӯ чӣ мотиватсия медиҳад ки ҳар рӯз тамрин кунад ва барои худ чӣ мақсад гузоштааст. ба ман мотиватсия он мебахшад ки ман аз оилаи оддӣ ҳастам, аз шаҳри хурд Конибодом. ин шаҳр дар Тоҷикистон аст. ман ба Русия омада ба тамринҳои ММА машғул шудам 4 сол пеш ва ин на он қадар муддати дароз аст. бо ташкилоти ММА серияс шартнома бастум ва дар он ҷо ҳамаро шикаст додум. зидди ҳар як рақиб бартарии калон доштум ва ҳадафи ман ин аввалин чемпиони UFC аз Тоҷикистон шудан аст ва ман ба ин мақсади худ мерасм, гуфтааст Юнусов. хотиррасон мекунем ки Бахтиёр Юнусов ҷангвари бебох буда рекорди 10-0 дорад. мо дар бораи ӯ навор карда будем. касе ки дидагӣ набошад даромада тамошо кунед. чанд муддат пеш Бахтиёр Юнусов бо яке аз ширкатҳои менеҷерии машҳури ҷаҳон Dominance MMA ки роҳбари ин ширкат менеҷери машҳур Али Абдулазиз аст шартнома баст ва акнун Али Абдулазиз бо UFC гуфтушунидҳо гузаронида истодааст то ин ки ба Бахтиёр Юнусов шартнома диҳанд. мо боша ба ӯ муваффақият орзумандем. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенил Дариуш гуфт ки роҳбарони UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ ваъда доданд. роҳбарони UFC аз он шахсоне нестанд ки ба ту ягон чиз ваъда медиҳанд. пеш аз муҳориба бо Матеуш Гамрот ман ҳис мекардам ки ба ман муҳорибаи унвонӣ доданӣ нестанд. аз ҳамин сабаб ман аз онҳо пурсидум: эй, агар ман ин шахсро шикаст диҳам, шумо ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳед? онҳо дар ҷавоб гуфтанд ки ростӣ мо намедонем. ин дафъа низ ман боз ҳамон саволро ба онҳо додум ва онҳо гуфтанд ки агар ту Чарлз Оливейраро шикаст диҳӣ, пас ту довталаби рақами 1 мешавӣ ва бо чемпион Ислам Махачев меҷангӣ. онҳо одатан ваъда намедиҳанд, аммо ин дафъа ваъда доданд, гуфтааст Дариуш. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ҳамаи чиз аз ғалабаи Бенил Дариуш вобаста аст. агар ки ӯ ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, пас аниқ ӯ рақиби навбатии Ислам Махачев шуда метавонад. аммо агар ки ӯ ғалабаи дилгиркунанда ба даст биёрад, пас шояд ки UFC чунин имкониятро ба ғолиби муҳорибаи Дастин Порие ва Ҷастин Гейҷ диҳанд. ба фикри шахсии шумо дӯстон, аз ҳама зиёд ки арзандаи муҳорибаи унвонӣ зидди Ислам Махачев аст? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ана худи чемпион Ислам Махачев боша айни замон истироҳат карда истодааст ва чанд рӯз пеш ӯ дар кишвари азизи мо Тоҷикистон буд ва Тоҷикистон мухлисони тоҷик ӯро ҳайрон карданд. Ислам дар ин бора чунин суханҳо навишт: дар Тоҷикистон дар гран-прии душанбе ҳузур доштум. акнун беовозаҳо дастгири мухлисони тоҷикро медонам. кишвари зебо ва шаҳри Душанбе боша бо фарҳанги бой ва бо табиати хушманзара. ташаккур ба бародар Исмоил барои даъват ва меҳмондорӣ, навиштааст Махачев. ва дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат Ислам Махачевро хеле хуб пешвоз гирифтанд ва ӯ дар ин чорабинӣ меҳмони махсус буд. мо низ ба Ислам Махачев ташаккури худро барои чунин суханҳои зебояш мерасонем ва гуфтанем ки мо мардуми тоҷик мардуми меҳмондӯсторем ва барои чунин бародарони мусалмонро дидан хеле шодем. шаби гузашта ташкилоти UFC 7 ҷангвари ташкилоти худро ронданд. Макван Амирханӣ, Тревин Ҷонс, Тони Гревли, Дана Бадгерал, Мунир Лазез, Омар Моралес ва Элир Латифӣ. ҳамаи ин ҷангварҳо дар бисёри муҳорибаҳои охирони худ шикаст хӯрда буданд ва баъди ба анҷом расидани шартнома ташкилоти UFC ба онҳо шартномаи нав надоданд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.